фармуда ба халқи нав меъёри равшани дуруст ва нодурустро медод. он хуб буд, аммо хабарҳои бадро низ овард. он нишон дод ки одамон дар нохушии калон ҳастанд. аз боиси гуноҳҳо онҳо бояд бимиранд ва аз худо ҷудо бошанд. хушхабар он буд ки худо ҳанӯз барои пӯшондани гуноҳҳо хуни барраҳо, нарговҳо, бузҳо ва кабутаронро қабул мекунад. ва ҳамин тариқ дар худи ҳамон рӯзе ки худо 10 фармударо дод ва Мусо гуфт: қурбонгоҳ бисоз ва қурбониҳои сӯхтании худро бар он тақдим намо. оё мебинед ки Мусо даст бар сари барра гузоштааст? оё одамонро мебинед ки даст ба сӯи барра дароз кардаанд? азбаски онҳо ба худо ва роҳи ӯ барои бахшидашавӣ бовар мекунанд, гуноҳҳояшон бар барра гузошта мешавад, барра дар қурбонгоҳ кушта мешавад. хуни рехташуда гуноҳҳои одамонро мепӯшонад, баъд ҷисми ҳайвон пурра сӯзонда мешавад. хокистар нишон медиҳад ки худо бо гуноҳҳо чӣ кард. гуноҳҳо бахшида шуданд. аммо рехтани хуни ҳайвонот барои бахшидашавии гуноҳҳо фақат манзараи он чӣ буд ки худо ҳақиқатан талаб мекард. қурбониҳо аз рӯи системаи кӯҳна сол ба сол такрор мешуданд, аммо ҳеҷ гоҳ барои касоне ки ба парастиш омадаанд покии комилро таъмин намекарданд. агар онҳо покии комилро таъмин карда метавонистанд, қурбониҳо бас карда мешуданд, чунки имондорон барои ҳамеша пок мешуданд ва ҳисси айбдории онҳо аз байн мерафт. аммо фақат баръакси ин рӯй дод. қурбониҳои ҳарсола дар бораи гуноҳ сол то сол ёдрас мекарданд, зеро ғайриимкон аст ки хуни нарговҳо ва бузҳо гуноҳҳоро дур кунанд. ҳайвонот ба сурати худо офарида нашуда буданд. арзишнокии барра ба арзишнокии одам баробар нест. чунон ки мошини бозичагиро чун музди мошини ҳақиқӣ дода наметавонед, хуни барра арзишеро ки қонуни гуноҳ ва марг талаб мекард пардохта наметавонист. қурбонии беҳтар дар кор буд. агарчи қурбониҳои ҳайвонот гуноҳро дур карда наметавонистанд, ба гунаҳкорон тасвири касеро медоданд ки метавонист. азбаски вақти омадани наҷотдиҳанда наздиктар мешуд, худо ба пайғамбаронаш гуфт ки дар бораи ин масеҳ подшоҳ боз бисёр пайғамбариҳо нависанд. инак чанде аз ваъдаҳои қадимӣ. бокираи ҳомила хоҳад шуд ва писаре хоҳад зоид. ва ту, эй байтлаҳм, аз ту барои ман ҳокиме хоҳад баромад ва баромади ӯ аз қадим, аз азал аст. зеро ки кӯдаке барои мо зода шуд, писаре ба мо дода шуд ва номи ӯ аҷиб, худои ҷаббор, мири осоиш хонда мешавад. худои шумо омада шуморо наҷот медиҳад. он гоҳ чашмони кӯрон кушода мешаванд, гӯшҳои карон воз мешаванд, ланг чун гавазм ҷасту хез мекунад. ӯ мисли гӯсфанде барои куштан бурда мешавад. дастҳо ва пойҳоямро сурох карданд. наҷотдиҳандаи ваъдашуда меомад. аммо кай ва ӯ кӣ мебуд? чӣ тавр ин пайғамбариҳо иҷро мешуданд?